президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон масъалаи баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии аҳолиро яке аз афзалиятҳои аввалиндараҷаи сиёсати иқтисодию иҷтимоии давлат муайян намуданд. дар ин робита моҳи декабри соли 2025 ҳангоми ироаи паёми навбатии худ ҷиҳати идома додани ғамхории давлат ба мардуми кишвар боз ҳам баланд бардоштани сатҳи некуаҳволии сокинон ва тақвият бахшидани ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ дастур доданд, ки аз 1 сентябри соли 2026 маоши вазифавии хизматчиёни ҳарбӣ, кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ, муассисаҳои соҳаҳои маориф, илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, ҳифзи иҷтимоӣ ва кормандони ташкилотҳои дигари буҷетӣ, инчунин стипендия ва нафақа зиёд карда шавад. дар ин раванд фармони президенти ҷумҳурии тоҷикистон аз 14 январи соли 2026 дар бораи тадбирҳои тақвият бахшидани сатҳи ҳифзи иҷтимоии аҳолӣ, зиёд намудани маоши амалкунандаи вазифавии хизматчиёни давлатӣ, кормандони ташкилотҳои буҷетӣ, андозаи нафақа ва стипендия ба тасвиб расид. чуне ки ба ҳамон маълум аст, президенти ҷумҳурии тоҷикистон пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон баланд кардани сатҳи зиндагии аҳолиро яке аз соҳаи афзалиятнок муайян карданд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки дар тоҷикистон барои рушди соҳаи иҷтимоиёт таваҷҷӯҳи махсус зоҳир мегардад. чуне ки таҳлилҳо нишон медиҳанд, дар вақти истиқлоли ҷумҳурии тоҷикистон рушди соҳаи иқтисодиёти ҷумҳурии тоҷикистон масалан нишондиҳандаи маҷмӯи маҳсулоти дохилӣ тораф зиёд мегардад, ки ин нишон медиҳад ки рушди иқтисоди тоҷикистон устувор мебошад ва дар оянда ба беҳтар шудани сатҳи зиндагии аҳолӣ таъсири мусбии худро расонда метавонад. дар асоси фармони ба тасвиб расида маоши вазифавии кормандони муассисаҳои маориф аз ҷумла муассисаҳои томактабӣ ва миёнаи умумӣ 25%, дигар муассисаҳои соҳаи маориф, соҳаҳои илм, фарҳанг, варзиш, тандурустӣ, муассисаҳои соҳаи ҳифзи иҷтимоӣ, мақомоти ҳокимият ва идоракунии давлатӣ ва дигар муассисаҳои буҷетӣ, инчунин стипендияҳо 20%, музди меҳнати амалкунандаи кормандони мақомоти ҳифзи ҳуқуқ, хизматчиёни ҳарбӣ ва дигар кормандони ин мақомот 20% зиёд карда мешаванд. бояд гуфт ки инчунин нафақаҳои суғуртавӣ, меҳнатии иҷтимоӣ ва иловапулӣ ба онҳо тибқи муқаррароти моддаи 51 Қонуни ҷумҳурии Тоҷикистон дар бораи нафақаҳои суғуртавӣ ва давлатӣ на кам аз 15% аз андозаи муқарраршудаашон зиёд мегарданд. дар асоси фармони президенти ҷумҳурии Тоҷикистон пешвои муаззами миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон аз 1 сентябри соли 2026 музди маош ва нафақаҳои меҳнатӣ суғуртавӣ иҷтимоӣ муқаррар шуда ба андозаи 15% зиёд карда мешавад. алҳол дар шаҳри Хуҷанд 21074 нафар гирандагони нафақа мавҷуд мебошанд. мо кӯшиш ба харҷ медиҳем ки сари вақт барои таъмин намудани нафақапулии онҳо ва иҷрои фармони пешвои муаззами миллат корбариро дар сатҳи зарурӣ ба роҳ монем. пешвои миллат муҳтарам эмомалӣ раҳмон дар паём ба маҷлиси олӣ инчунин таъкид дошта буданд ки ҳадди ақалли музди меҳнат барои тамоми соҳаҳои иқтисодиву иҷтимоии кишвар ба андозаи 1300 сомонӣ дар як моҳ муқаррар карда шавад. маблағгузории маоши зиёдшуда пурра аз ҳисоби маблағҳои буҷети давлатӣ таъмин карда мешаванд. бояд зикр намуд ки баланд бардоштани сатҳу сифати зиндагии мардуми кишвар ҳадафи олии давлат ва ҳукумати мамлакат ба ҳисоб меравад ва дар ин ҷода минбаъд низ тамоми тадбирҳои зарурӣ андешида мешаванд. дар ҳар як паёмҳои худ муҳтарам пешвои миллат барои беҳдошти тарзи зисту зиндагонии аҳолӣ ва ҳифзи иҷтимоӣ табақаҳои гуногуни ҷомеа таваҷҷӯҳи аввалиндараҷа зоҳир менамояд. ин аз он шаҳодат медиҳад ки кишвари азизи мо сол то сол аз ҷиҳати иқтисодиёт рушд карда истодааст. мо омӯзгорон аз он шод ҳастем ки аз 1 сентябри соли 2026 яъне музди маоши кормандони соҳаи маориф ба андозаи аз 20 то 25% боло бардошта мешавад. дар ҷавоби ғамхориҳои пешвои миллат мо кӯшиш мекунем ки барои тарбия намудани насли наврас ва омода кардани мутахассисони ба бозори меҳнат рақобатпазир дониши малакаи худро истифода барем.
کارمندان همه ساحه‌های حیات اجتماعی، اقتصادی و نفقه‌خوران دانشجویان از این غمخواری پیشوای ملت اظهار قناعتمندی نموده تاکید می‌دارند که پیوسته زیاد نمودن مزد معاش نفقه و استیپندیاها این از رشد بامرام کشور دلالت می‌دهد.